Илм чист ва илм моро имрӯз ба куҷо бурдааст? Илм қудрат буда, робитаҳои байни ашё, қонунҳои он ва ҳамкории онҳоро ифшо мекунад. Аммо илми муосир то чӣ андоза қавӣ аст? Имкониятҳои он чӣ гунаанд? Имрӯз мо гуфта метавонем, ки илм дар ҷомеаи муосир дар бисёр соҳаҳои ҳаётии инсон нақши муҳим дорад. Сатҳи рушди илм яке аз нишондиҳандаҳои асосии рушди ҷомеа ва инчунин нишондиҳандаи рушди муосири давлат мебошад. Ҳама чиз дар атрофи одам аз дастоварди илм аст. Имрӯз ба воситаи алгоритмҳо инсоният зеҳни маснуиро офаридааст, ки беш аз зеҳни инсонӣ корбарӣ мешавад ва ба воситаи қонунҳои илмӣ бештари корҳоро ин зеҳни маснуӣ ба анҷом мерасонад. Агар назар кунем, дастовардҳои техникию технологӣ моро ба чунон хулоса овардааст, ки инсоният имрӯз ба дараҷаи қуллаҳои фатҳи дастовардҳои башарӣ расидааст. Мо, инсонҳое ки дар қарни 21-ум зиндагӣ дорем, аз инсонҳои қарнҳо пеш зист намуда чӣ тафовут дорем? Оё мо дараҷаи камоли инсониятро ташкил додаем ва нобиғаҳои таърихи башарӣ аз якдигар чӣ тафовут доранд? Илм ин яке аз соҳаи фаъолиятҳои инсон мебошад, ки ба ҷамъ овардани маълумот, дониш дар бораи олам, қонуниятҳои он машғул буда, тамоми дастовардҳои инсониятро ба як низом медарорад ва маҳсули он дар шакли назарияҳо, теоремаҳо, формулаҳо ва қонуниятҳо инъикос меёбад. Ва имрӯз илм яке аз самтҳои бисёр муҳими фаъолияти инсонӣ аст, ки ҳаёти инсонро, заминаҳои зиндагии инсонро ба куллӣ тағйир додааст ва моро ба сӯи рушди бесобиқа бурда истодааст. Тамоми қудрати имрӯзаи инсон, ки мо мебинем, сар карда аз имкониятҳои техникӣ то васоити идоракунандаи олам, маҳсули натиҷаҳои илмӣ ҳастанд. Яъне шурӯъ карда аз ҳамин мошинаҳое, ки мо тавассути он ҳаракат мекунем, то ба телефонҳои ҳушманди дастӣ, ки мо тавассути он додугирифти иттилоотро ба миён меорем, ин маҳз маҳсули рушди илм ва дастовардҳои илмӣ мебошад. Ва имрӯз тавассути ҳамин дастовардҳои илмӣ мо на танҳо зиндагии худро дигар карда истодаем, балки зиндагиро дар умум дар сайёраи замин тағйир дода истодаем, шакли онро дигар карда истодаем ва ҳамчунин ба таҳқиқоти объектҳое, ки аз мо миллиардҳо соли рӯшноӣ дур ҳастанд, машғул ҳастем. Илми муосир имкониятҳои аҷибе дорад. Ҳанӯз дар соли 1904 Никола Тесла изҳор дошт, ки рӯзе инсон метавонад фикрҳои худро ба масофаҳои дуртарин фиристад. Пас аз як аср ин имконпазир шуд. Иттилооти ҷомеа ба дараҷаи баланд расидааст, ки акнун инсон қариб ҳама гуна маълумотро дар интернет пайдо карда метавонад. Ҳоло дар ҳар як хона ва идора компютер ва интернет вуҷуд дорад. Ба туфайли рушди тиб, биология, генетика, ҷанин инсоният тавонистааст, ки бисёр зиддиятро барои хеле бемориҳо пайдо кунад. Гузаштагони мо ҳатто тасаввур карда наметавонистанд, ки дар асри 21 имкон дорад парвариши узвҳои нав дар инсон ба ҷои он бо узвҳое, ки дар бадани бемор кор намекунанд, имконпазир гардад. Олимон талош меварзанд, ки роҳҳои коҳиш додани сарбории бадани инсонро, ки бо кор дар компютер алоқаманд аст, ҷустуҷӯ кунанд ва дар офаридани технологияи комил ва бехатар ширкат варзанд. Фаъолияти илмӣ ҳамчун як шакли фаъолияти ҷамъиятӣ аз давраҳои қадим то ба имрӯз як саҳифаи бисёр муҳиму асосии китоби башариятро ташкил медиҳад. Ва чӣ дар замонҳои гузашта, чӣ ва дар замони имрӯз, ҳар касе дар асоси натиҷаҳои илмӣ фаъолият кардааст, воқеан ҳам ба пешрафту комёбиҳои назаррас ноил гардидааст, зеро натиҷаҳои тадқиқотҳои илмӣ новобаста аз нажод, новобаста аз рангу пӯст ба ҳама инсонҳо якгуна ҳастанд, зеро табиати илм барои тамоми башарият якхела аст. Ва маърифати илмӣ, фаъолияти илмӣ ин инъикоси хоб табиати ягон ҳодиса аст, ки донишҳоро ба низоми муайян медарорад оид ба ин ё он. ҷанбаҳои табиат, ҷамъият ва тафаккури инсонӣ. Вале дуруст аст, ки асосан натиҷаҳои илмӣ барои пешбурди зиндагии инсон, барои пешбурди рӯзгордорӣ ва барои беҳтар гардондани шароити зисти инсон пешниҳод карда мешаванд, зеро ки зарурат модари ихтироот ё ин ки кашфиёт аст. То зарурат нашавад, мо ба кашфиёту ихтироот даст намеёбем. Вале ҳамин ихтирооту кашфиёте, ки аз ҷониби олимон пешниҳод карда мешавад, онро дар доираҳои муайяне низ метавонанд, ки ба манфиатҳои худ истифода намоянд. Ва имрӯз ҳар кишваре, ки дар арсаи байналмилалӣ мақоми хоб муайян дорад, мақоми абарқудратиро соҳиб аст, бидуни ягон муболиға ин дастовардҳои худро бар асоси тадқиқотҳои муайяни илмӣ рӯи кор овардааст. Ҳоло дар ин барнома мехоҳем барои тамошобинон роз ва асрори раванди рушди инсониятро ошкор созем. Дунё бо тағйиру пешрафти шадиде рӯбарӯст ва маънои он ин аст, ки бояд заминаро барои ҳамоҳанг шудан бо ин тағйирот омода намуд. Матлабҳое, ки дар ин ҷо тавзеҳ дода мешаванд, шояд роҳи ҳаракати тамаддунро мушаххас созад. Сухане аст, ки башарият онро ҳамчун роҳи расидан ба сӯи умед ва армону хостаҳои хеш медонад, ки аз рӯи ин калом инсоният то ҷое ба қуллаҳои муроди хеш расидааст. Ва ин суханро ҳамаи мо хуб медонем. Ҳеҷ чизе нест, ки амалӣ нашавад ва ҳар чизе дар афкору андешаи инсон ворид мешавад, он қобили амал аст. Барои мисол, парвози инсон, ки шояд ҳеҷ кас то ихтирои ҳавопаймо бовар намекард, ки амалишаванда бошад, вале инсонҳое, ки дар талоши он кӯшиданд, ба ҳадафи худ даст ёфтанд. Ё ин ки парвози инсон ба моҳ ва ё алоқаи инсонҳо аз нуқтаҳои дур бо ҳамдигар. Чун ба сурат олами асғар туӣ, пас ба маънӣ олами акбар туӣ. Бо вуҷуди ин ҳама, оё то кунун ҳаст мақоме, ки инсоният ба он даст наёфта бошад? Шояд мо ин тавр шуморем, ки заминро ба пуррагӣ омӯхтаем. Оё интиҳои илм дар замин вуҷуд дорад? Ҳоло бо кадом далел мо исбот мекунем, ки дар таърихи башарӣ аз ҳама бартару болотарем, сарфи назар аз илми коинот, ки мо ба маҳдудиятҳои зиёде рӯбарӯ ҳастем? Ҷаҳон бартар аз мост ё мо бартар аз ин ҷаҳонем? Бо зеҳни худ, албатта, мо бо кадом самт гом менеҳем? Дар асрори башарият чӣ ниҳон аст ва мо то кадом андоза имрӯз онро кашф кардаем? Илм ба мисли дигар соҳаҳо, ба мисли дигар чизҳо ё ин ки объектҳо на танҳо ҷиҳати мусбӣ дорад, албатта ҷиҳатҳои манфӣ ҳам дорад. Ва дар ин ҷо на танҳо худи илм, балки раванди таҳаввули илмиву техникӣ дар олам, яъне ҳар ҳодисае, ки дар натиҷаи дастовардҳои илмӣ ба даст меояд, ба миён меояд, албатта барои беҳбудии вазъи инсон, барои беҳтар шудани шароити зиндагӣ ва барои хубтар шудани корҳое, ки инсон амалӣ мекунад, оварда мерасонад. Вале дар ин раванд албатта ҷанбаҳои манфӣ низ дида мешавад, яъне дигар шудани муҳити табиии олам, яъне инсон ҳамчун як субъекти фаъол заминро дигар карда истодааст ва аз ҳамон вазъи аввалие, ки дар ҳолати табиӣ қарор дошт, ба куллӣ тағйир ёфтааст. Ва албатта ин чиз ба чизҳои манфӣ низ оварда расониданд, ки ин дигаргун шудани иқлим, аз байн рафтани навъҳои гуногуни растаниҳо, ҳайвонот ва тағйир ёфтани муҳити зиндагии ин ҳайвонот мебошад. Яъне агар мо ба таърихи илми биология назар андозем, мебинем, ки дар давоми ҳамин 200 соли охир чандин ҳазор навъи ҳайвонот, паррандаҳо ва растаниҳо аз байн рафтанд. Ва албатта ин бевосита натиҷаи ана ҳамон фаъолона дигаргун намудани сайёраи замин мебошад, зеро мо барои вақте ки барои инсон муҳити мувофиқ ва қулай меофарем, албатта дар натиҷаи аз байн бурдани экологии як қисми замин ба вуҷуд меояд. Масалан, вақте ки шаҳри нав месозанд, албатта вай ё дар ҷои саҳроҳо сохта мешавад, ё дар ҷои ҷангал сохта мешавад, ки он ҷо макони зисти ҳамон ҳайвонот ва ҷонварон буд. Ва дар натиҷаи сохтани ҳамон шаҳр ё дар натиҷаи сохтани ягон объект ё ин ки иншооти ба ҳаёти инсонҳо муҳим ва зарурӣ, дар он ҷо вазъи экологӣ дигар мешавад, вазъи биологӣ дигар мешавад. Ҳайвоноте ки зиндагӣ мекарданд, ё аз байн мераванд, ё он минтақаро тарк мекунанд ва растаниҳо ҳам ё аз байн мераванд, ё миқдорашон хеле кам мегардад. Имрӯз тасаввури мо дар ин аст, ки дар асри 21 инсоният тақрибан тамоми фазои кураи заминро ишғол кардааст. Мо дар кишварҳои гуногун, дар арзи ҷуғрофӣ, дар ҷойҳои гуногун зиндагӣ мекунем ва аз ин рӯ ҳар як кишвар хусусиятҳои хоси табиӣ ва иқлими худро дорад. Вале аз нуқтаи назари географҳо то ҳол ҳаст ҷойҳое, ки инсон дар он пой наниҳодааст. Ин ба он маъно зикр шуда истодааст, ки имрӯз инсоният худро дар танқисии макон ва камбуди ҷой мебинад. Мо бо ин ҳама пешрафт то кунун шояд ба ҳадафи ҳастии ин олам нарасида бошем. Дар замони муосир некӯаҳволии кишварҳо бевосита аз вазъи соҳаи илми онҳо вобаста аст. Ба андешаи таҳлилгарон, танҳо он кишварҳое, ки ба таҳқиқоти илмӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ медиҳанд, технологияҳои навтарини илмталабро бо муваффақият аз худ мекунанд ва ин воситаҳои оқилонаи молиявӣ, иттилоотӣ, истеҳсолӣ ва зеҳниро дар сабқати муосири сиёсӣ ва иқтисодӣ пешбарӣ мекунанду мавқеи пешсафро дар арсаи ҷаҳон ба худ касб менамоянд. Ҳар як давру замон, ҳар як марҳилаи муайяни таърихӣ ба худ рушду ташаккул ва оқибравию таназзулро соҳиб аст. Албатта, донишҳое дар ин марҳилаҳои таърихӣ мавҷуд буданд ва онҳо низ то андозе ба комёбиҳои илмӣ ҳамон замон даст ёфтанд. Вале рӯз аз рӯз вақте мубодилаи афкор, хуб, муносибатҳои байни ҷамъиятӣ, байни инсонҳо тағйир ёфт, бархурди ҳодисаҳо куллан дигар шуд, яъне рӯйдоди ҳодисаҳо бештар гардид. Аллакай имрӯз тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ, тавассути интернет ончунон рӯйдоди ҳодисаҳо бештар аст, ки як марҳилаи кӯтоҳтарини рӯйдоди ҳодисаҳо мумкин аст ба як асра рӯйдоди ҳодисаҳои қарнҳои пештар баробар бошад. Ва аз ин хотир то асри 17 он че ки классификатсияи дурусти илмҳо мавҷуд набуд, онҳо дар гузашта илмро як илми ягона медонистанд. Бинобар ин донишмандони он замон дар тамоми соҳаҳои илмӣ, хуб, тадқиқотҳо бурданд ва то андозаи рисолаҳои илмӣ эҷод карданд. Масалан, бибинед, саромадони илми мо ба монанди Муҳаммад Хоразмӣ, Аҳмади Фарғонӣ, Пури Сино, Абумаҳмуди Хуҷандӣ ва амсоли инҳо, ки тавонистанд на танҳо дар як соҳаи илм, балки дар соҳаҳои гуногуни илм. Вале дар шароити имрӯза тадқиқотҳои илмӣ ба умқи масъала рафтанд ва талаботҳо ба донишҳои илмӣ бештар гардид ва дар асоси илм, классификатсияи илмҳо боз тадқиқотҳои муштараки байнифаннӣ рӯи кор омаданд, ки онҳо ба илмҳои муштарак амсоли геофизика, хуб, биофизика, геоинформатика, евгеника ва дигар илмҳоро ба вуҷуд оварданд. Ва дар умум имрӯз мегӯянд, ки аз тибқи баъзе таҳлилҳо илми имрӯза беш аз 15 000 фанҳои алоҳидаро дар бар мегирад, ки бевосита як инсон имкон надорад, ки тамоми донишҳои илмии тамоми соҳаҳоро фаро гирад. Бинобар ин дар ин давра мафҳуми олим аз мафҳуми олиме, ки дар солҳои қабл буд, ба куллӣ фарқ мекунад. Мутафаккирони он замонро донишманд гуфтан беҳтар аст, чунки онҳо дар тамоми соҳаҳо донишҳои вай доштанд. Олимони имрӯза, ки бевосита аз рӯи як риштаи илм фаъолият мекунанд, инҳо як масъаларо то умқ меомӯзанд. Дар он вақт бо вобаста ба имконият, вобаста ба шароит, хуб, вобаста ба талабот онҳо наметавонистанд, ки ин масъаларо то сатҳе, ки имрӯз омӯзанд, омӯхта бошанд. Идоракунии ҷомеаи муосир бидуни илм ғайриимкон аст. Дар марҳилаи ҳозираи рушд илм сохти иҷтимоии ҷомеаро тағйир медиҳад. Дар тамоми ҷаҳон тамоюли афзоиши шумораи одамоне, ки дар кори зеҳнӣ кор мекунанд, ва коҳиш ёфтани шумораи одамоне, ки дар меҳнати ҷисмонии ихтисоснокшуда кор мекунанд, ба назар мерасанд. Раванди муосири таълимӣ имрӯз ба тасвири илмии ҷаҳон асос ёфтааст. Акнун замоне фаро расидааст, ки мардум бояд аз ҳама илм, аз ҳама равандҳо огоҳӣ пайдо кунанд. Бевосита барои ҳар як ҷамъият зарур аст, ки таҳлил ва илми муосирро дар худ бунёд кунанд. Беогоҳӣ ва надоштани илми кофӣ имрӯз инсонро дар табақаи сеюми иҷтимоӣ қарор медиҳад, ки ин табақаи мардум ҳамчун коргар барои ашхоси табақаҳои дуюм ва якум баҳри ҳадафҳояшон истифода мешаванд. Фурсатҳои муносиб. Дар интизори он ҳастем, ки фурсати муносибе фаро расад, то аз он истифода барем. Лекин ҳар лаҳзаи зиндагӣ фурсати муносиб аст, агар мо дар худ мақсад дошта бошем. Интизори фурсатҳои муносиб нашавед, худ ин фурсатҳоро барои худ бисозед. Дар ҷаҳони имрӯз баҳри сармояи бештар ба даст овардан тамоми ашхоси ҷамъият кӯшиш менамоянд, то ҳар чиз зиёдтар сармоя касб кунанд, ва сармояи бештарро онҳое касб мекунанд, ки қудрати истифодаи сармояҳои дигар инсонҳоро ба даст гирифтаанд. Дар асри 21 масъалаҳо бисёр ҳам нозуктар шудаанд. Илм, сармоя ва қудрат бо ҳам омехта шуда, баҳри хостаҳои бархе аз табақоти ҷомеа хизмат менамоянд. Ҳар рӯз онҳо қавитар ва ҷамъиятҳо бештар заифтар мегарданд. Албатта, имрӯз илм ба як силоҳи сиёсӣ табдил ёфтааст. Ба ҷуз он ки дар беҳтар намудани вазъи инсонҳо хизмат мекунад, боз барои қудратманд шудани кишварҳо, боз барои ба сатҳи баландтар баромадани ширкатҳои муайян ва барои ба даст овардани манфиати зиёд низ истифода карда мешавад. Хусусан ин илмҳои, фарз кардем, ҷомеашиносӣ, яъне дар доираи омӯзиши психологияи инсон, дар доираи омӯзиши равандҳое, ки дар ҷамъият мегузаранд, аллакай барномаҳои сиёсӣ таҳрезӣ карда мешаванд, нақшаҳои давлатҳои абарқудрат амалӣ карда мешаванд, ки чӣ гуна инсонҳоро фиреб кард, чӣ гуна инсонҳоро ба як ақидаи нодуруст ташвиқ кард, чӣ гуна инсонҳоро бар зидди ягон гурӯҳи муайян равона кард, ё ин ки чӣ гуна дар кишварҳои гуногун, дар ҷомеаҳои гуногун инқилобҳоро ба вуҷуд овард. Яъне ҳамааш вобаста ба истифодаи илм аст. Як мисоли оддие, ки ҳамарӯза дар ҳаёти мову шумо бо истифода аз илм, хусусан илми равоншиносӣ, сурат мегирад, ин гузоштани маҳсулоти гуногун дар рафҳои гуногуни мағозаҳо мебошад. Яъне илми равоншиносӣ имрӯз исбот кардааст, ки ҳамон чизҳое, ки дар сатҳи чашми инсон қарор дорад, инсон зиёдтар мебинад ва онҳоро зиёдтар харидорӣ мекунад. Одатан маҳсулоте, ки сифати нисбатан паст дорад, дар ҳамин баландие, ки ба сари инсон мувофиқ аст, мегузоранд, зеро ки инсонҳо зиёдтар харидорӣ мекунанд, ва чизҳои дигарро бошад дар рафҳои баландтар ё ин ки пасттар. Ё ин ки ҳамон чорабиниҳое, ки мегузаронанд бо арзон кардани маҳсулот ва нархи онҳоро ба адади бутун неву мемонанд 799 сомонӣ, яъне инсон аллакай фикр мекунад, ки вай нисбати 800 сомонӣ хеле арзон аст. Ва ҳамин гуна нархгузориҳоро қариб ки дар тамоми дунё мушоҳида кардан мумкин аст ва мисолҳои гуногуни дигарро ҳам дидан мумкин аст, ки хусусан бо фарогир шудани шабакаи ҷаҳонии интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ истифода карда мешавад. Ин паҳн намудани хабарҳои бардурӯғ ё ин ки фейкӣ дар бораи ягон шахс, дар бораи ягон гурӯҳи иҷтимоӣ ё ин ки дар бораи ягон давлат мебошад, ё ҳатто дар бораи ягон маҳсулот. Ташаккули ҷаҳонбинии илмӣ низ ба шарофати системаи таълим ба амал меояд, ки дар ташаккули шахсият нақши муҳим дорад. Асри 20 аз ҷиҳати рушди техникӣ барҷаста буд. Бемуболиға гуфтан мумкин аст, ки дар тӯли 100 сол кашфиёт на камтар аз тамоми таърихи гузаштаи инсоният ба даст оварда шудааст. Саҳме, ки илм дар асри 20 дар рушди башарият гузошт, ниҳоят бузург аст. Аммо агар шумо маблағеро, ки инсоният дар тӯли таърихи худ барои таҳқиқоти бунёди илмӣ сарф кардааст, ҷамъ кунед, ин миқдор аз буҷаи ҳар як кишвари пешрафта ба маротиб бештар хоҳад буд. Давлатҳо миқдори зиёди маблағҳоеро аз даст медиҳанд, ки метавонанд барои мубориза бо гуруснагӣ ва беморӣ ва мушкилоти дигаре, ки давлатҳо дучор меоянд, сарф кунанд. Албатта, илм моли шахсиятҳои алоҳида ва гурӯҳҳои алоҳида нест. Ҳама шаҳрвандони ҷомеа ба Ба илм машғул шуда метавонанд, вале азбаски имрӯз илм ба як соҳаи фаъолият табдил ёфтааст, ҳамчун касб шудааст, одамоне ки дар ҳамин соҳа фаъолият мекунанд, таъсири назаррас дошта метавонанд. Вале натиҷаҳои илм барои тамоми шаҳрвандон, барои тамоми ҷомеа кушод аст ва онҳо метавонанд аз ин натиҷаҳо бохабар бошанд, истифода кунанд ва ин чиз барои касе пӯшида нест. Ва давлатҳои алоҳида ё ин ки мутараққӣ ба соҳаи илм хеле диққати зиёд медиҳанд ва маблағҳои зиёд ҳам равона мекунанд. Ва агар нигоҳ кунем, ҳамин давлатҳои мутараққӣ аз рӯи маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳудуди 3 ё ин ки 4% маҷмӯи маҳсулоти дохилии худро танҳо ба таҳқиқоти илмӣ ва амалисозии онҳо дар раванди истеҳсолот равона мекунанд. Ва имрӯз мебинем, ки ҳамин иқдоми онҳо, ҳамин ташаббуси онҳо натиҷаи хуб додааст ва онҳо дар садри кишварҳои мутараққӣ қарор доранд. Мо барои бедор кардани ҳисси кунҷковӣ ва ҳисси илмдӯстии насли наврас бояд фаъолиятро аз қадамҳои нахустин оғоз намоем. Яъне мо бояд дар замири кӯдакону наврасон бояд шеърҳои адабиёти бачагонаи илмӣ оммавиро талқин намоем. Яъне ҳамун ҳодисаҳо, масалан, бубинед, як мисоли оддитарин: ҳодисаи афтидани себ ба сари Ньютон мезанад ва кашфи қувваи вазнинӣ мегардад. Яъне ҳаминро ба шакли шеър гуфтан ва кӯдак дар худ тасаввур кунад, ки ӯ дар ҷои Ньютон мебуд, чӣ гуна мебуд, ё яъне амсол ба монанди ин гуна мисолҳоро ба риштаҳои ба лаҳни бача фаҳмо. Хоб, ба шеър, чун мо мардуми шеърдӯст ҳастем, ин ягон ҷои пинҳониам надорад ва дар шеъри мо бисёр мафҳумҳои бузург ҳастанд. Яъне мо он шеъра аз он сатҳи баланд ба як ҳодисаҳои табиатро ба риштаи назм кашида ба зеҳни бача расонем. Масалан, яке аз маъруфтарин муаррифгарони илм ин Перелман аст, ки китоби ӯ дар бораи ҳамин афкору андешаи кӯдаконро дар бораи илмҳои табиатшиносӣ таблиғ кардан ба беш аз 256 забони дунё тарҷима шудааст. Яъне имрӯз мо дар ин гуна адабиётҳо надорем, ки дар кӯдакистонҳо, дар синфҳои ибтидоӣ ба кӯдакон аз ин гуна усулҳо дарс гӯем ва тавассути васоити ахбори омма хуб ҷаҳонбинии илмиро таблиғ намоем. Ва бибинед, тамоми он саромадони илми муосир, ки дар тамоми риштаҳои илм комёбу муваффақ ҳастанд, онҳо дар баробари фаъолияти илмии худ инчунин таблиғгарони илм ҳам ҳастанд, яъне донишҳои илмиро таблиғ мекунанд. Ва чун аз забони ин олимони муваффақ дастовардҳои илмӣ муаррифӣ карда мешавад, албатта, он ба зеҳни шахсияти ин нафар дар ҷомеа таъсиргузор аст. Ва бибинед, тамоми, масалан, аз худи Эйнштейн сар карда, Гейзенберг ва чандин физикони маъруф, инҳо дар баробари фаъолиятҳои илмии худашон мубаллиғи илм ҳам буданд, яъне тавассути васоити ахбори омма донишҳои илмиро таблиғ мекарданд. Ва ҳамин аст, ки аз тарафи ЮНЕСКО ҷоизае барои таблиғи илм роҳандозӣ карда шудааст, ҷоизаи Калига. Ва ин метавонад, ки дар ҷаҳонбинии илмии насли наврас хуб таъсири амиқи худро расонад. Ва чун вақте ин донишҳои илмӣ ҷойгузини ҳар гуна донишҳои дигар дар зеҳнияти бача мешаванд ва аллакай бо як донишҳои мукаммали илмӣ ташаккул меёбад ва он метавонад, ки дар соҳаҳои муайяни илм аз амал карда ба тадқиқотҳои назаррасе ноил гардад. Илова бар манфиатҳо, бешубҳа, навтарин дастовардҳои илмӣ низ хатари эҳтимолӣ доранд. Истеҳсолкунандагони миқдори азими энергия, нерӯгоҳҳои ҳароратӣ ба атмосфера миллионҳо тонна хокистар ва газҳо партофта, муҳити атрофро ифлос мекунанд ва қабати озонии сайёраро вайрон менамоянд. Фалокатҳо дар нерӯгоҳҳои атомӣ ва корхонаҳо бо истифода аз маводи радиоактивӣ ба оқибатҳои фалокатовар оварда мерасонанд. Илм ба мисли дарахти сершоху баргу пурмеваест, ки ҳар раҳгузаре метавонад аз навдаҳои он меваҳои шаҳдборашро бичинад ва бихӯрад, ва пасояндагон метавонанд, ки аз навдаҳои дурдасти он меваҳои боз шаҳдбортар бичинанд. Яъне Ҳар касе ки аз рӯи тадқиқотҳои илмӣ кор мекунад ва дар заминаи тадқиқотҳои илмӣ кашфиёту дастоварде ба даст меорад ва онро ба манфиати тамоми ҷомеаи башарӣ пешниҳод мекунад, ин албатта барои ҳамун нафар хушбахтӣ аст. Чунки Писарев мегӯяд, ки дониш ва танҳо дониш инсонро озод ва ба пеш мебарад. Ва бубинед, ки албатта тадқиқотҳои илмӣ танҳо барои беҳбуд бахшидан, танҳо барои осон кардани мушкилоти башарӣ рӯи кор оварда мешаванд. Ва албатта инсон он буҳронҳое ки имрӯз ба сари инсоният омаданд, на дар асоси тадқиқотҳои илмӣ, балки нодуруст натиҷагирӣ кардан аз тадқиқотҳои илмӣ рӯи кор омаданд. Натиҷагирии ғалат кардан аз ин тадқиқот метавонад, ки як фалокатеро барои инсон хоб рӯи кор биёрад. Ва албатта он меъёру ахлоқҳои илмиам ҳастанд, ки он тадқиқотҳоеро, ки бевосита барои маҳви инсоният нигаронида шудаанд, комилан манъ менамояд, комилан хоб намегузорад, ки ин гуна тадқиқотҳо ба роҳ монда шаванд. Чунки дар ягон гӯшаи дигари кайҳон ба мисли мо инсонҳои заминӣ мавҷудоте бошад. Бинобар ин ҳифзи инсон, ҳифзи зиндагии инсон ва арҷ гузоштан ба фаъолияти инсон дар меҳвари ҳама гуна тадқиқотҳои илмӣ бояд қарор бигирад. Хӯрокҳои аз ҷиҳати генетикӣ тағйирёфта, ки дар рафҳои мағоза ба фурӯш бароварда мешаванд, метавонанд барои одамон хатарнок бошанд. Ҳамаҷоя кардани технология ва дастовардҳои илмӣ ба равандҳои табиӣ яке аз вазифаҳои таъхирнопазири олимони асри нав мебошад. Илм одатан ҳамчун як фаъолияти баландихтисоси истеҳсоли донишҳои объективӣ дар бораи ҷаҳон, аз ҷумла худи инсон, ҳисобида мешавад. Аммо оё гузаронидани таҳқиқоти илмӣ, ҳатто фавқулода ҷолиб, ки меваҳои он барои инсон хатарнок аст, барои башар дар кор аст? Баъзе аз дастовардҳои илмии инсоният хубанд ва баъзеи дигар бешубҳа баданд. Шояд ин ба он хотир бошад, ки илмро бо мақсадҳои дигар истифода мебаранд ва талошашон танҳо манфиатҳои бештар ба даст овардан аст. Аммо ҳеҷ шаке нест, ки илм инсониятро ба сатҳи нав бароварад, вале як қисми назарраси одамон танҳо бо мақсади зинда мондан дар ин раванди рушд талош мекунанд. Оё ин ба мантиқ созгор аст? На ҳама дастовардҳои илмӣ ва на ҳама комёбиҳои илмӣ баҳри беҳбуди хоб зиндагии инсоният масраф карда мешаванд. Бархе аз онҳо барои, гуфтем, рақобатҳо, бархе аз онҳо барои татбиқ кардани ҳадафҳои сиёсат ва пиёда гардондани нақшаҳои сиёсии баъзе аз кишварҳо тарҳрезӣ карда мешаванд. Ва албатта мо вақте ин маблағҳоро барои беҳбуди зиндагии инсоният сарф менамоем, аз як нигоҳ, аз нигоҳи дигар ин ҳамчун як хизмати башардӯстона аст, ки мо тавассути созмонҳои мухталиф инро мушоҳида карда метавонем. Вале аз ҷониби дигар ин аст, ки онҳо низ боз тамбалтар мешаванд, то андозаи кор намекунанд. Вале ин ҷо як фаҳмишҳои ғалат аст, чунки аллакай дар тақсимбандии башарият, дар тақсимбандии инсонҳо онҳо ин нафаронро гунаҳгор бар он меҳисобанд, ки инҳо бар пояи андешаҳои илмӣ кор намекунанд ва онҳо наметавонанд, ки дар асоси хоб тадқиқотҳои илмӣ зиндагии худро ба роҳ монанд. Ва дилхоҳ инсоне, ки метавонад барои худ шароити беҳтари зиндагӣ муҳайё намояд, он албатта бо мақсадҳои худ расида метавонад. Албатта, илм яке аз шаклҳои муҳими фарҳанги ҷомеа буда, рушди он омили муҳимтарини навсозии тамоми соҳаҳои ҳаёти инсон мебошад. Илми муосир ҷаҳонбинии инсонро ташаккул медиҳад, бо пешрафти техникӣ алоқамандии зич дорад, ба эҷоди пешгӯиҳои рушди ҷомеа ва таҳияи барномаҳо, ҳалли масъалаҳои дар назди инсоният қарор дошта кӯмак мекунад. Аммо оё илм ҳамеша барои инсоният бехатар хоҳад монд? Бовар дорем, ки ин масъала то ҳол ҳал нашуда боқӣ мондааст. Пас дар оқибати он чӣ ниҳон аст? Агар нигоҳ кунем, ки аз мушкилоту хатарҳое, ки дар 500 сол, 1000 соли пеш буд, имрӯз технология кадоми онҳоро бартараф карда тавонист, баъд мегузарем ба вазъияте, ки технология худ сабаби ягон хатар гардидааст. Масалан, бисёр бемориҳое буданд, ки дар замони пеш мардум сабаби онҳоро намедонистанд, аз сабаби надонистани сабаби онҳо табобат ҳам карда наметавонистанд ва инсонҳо дар ҷавонӣ мемурданд, вафот мекарданд, яъне бетабобат. Имрӯз дараҷаи илм ба сатҳе расидааст, ки мо сабабу ангезандаҳои бемориҳои гуногунро медонем ва онҳоро метавонем бо оддитарин дорувориҳо табобат кунем. Боз хатарҳои дигар ин офатҳои табиӣ аст, аз ҷумла заминларза ё омадани сел. Имрӯз инсонҳо иқтидор доранд, ки хонаҳои мустаҳкам созанд, ки ба заминларза тобовар бошад ва дар заминларзаҳое, ки дар ҳудуди, фарз кардем, Тоҷикистон ба чашм мерасанд, он хонаҳо устувор боқӣ монанд ва вайрон нагарданд. Ё ин ки хатари дигар ин омадани сел мебошад, ки имрӯз инсонҳо медонанд, ки дар кадом ҳудудҳо бисёртар сел меояд, тарма мефарояд, фарз кардем, ва дар он ҷо селравҳо месозанд ё ин ки садду монеаҳои тарма меофаранд, ки зиндагии инсонҳо бехатар бошад. Вале боз, чӣ хеле ки қайд кардем, дар раванди рушди технологӣ, рушди техникӣ, худи технологияи нав ва техника метавонад манбаи хатар бошад. Аз ҷумла имрӯз, чӣ хеле ки мо медонем, ғизоҳое, ки дар таркибашон моддаҳои кимиёӣ зиёд доранд ё ин ки тавассути доруҳои кимиёӣ парвариш шуданд, албатта, ин гуна зарарҳо ҳастанд, вале барои аз байн бурдани ин зарарҳо мо бояд кӯшиш намоем, ки ба сабзавоту меваҳое, ки нисбатан дар шароити табиӣ парвариш карда шудаанд, бартарӣ диҳем, таваҷҷӯҳ кунем. Хусусан дар шароити Тоҷикистон ин гуна меваву сабзавот хеле зиёд аст, ки безарар ва аз нигоҳи табиӣ тоза мебошад. Илм дар ҳаёти инсон хеле нақши муҳим мебозад. Тасаввур кардан душвор аст, аммо тақрибан 100 сол пеш дар тамоми хонаҳои мардуми сайёра на барқ, на компютер, на телефон ва ҳатто радио набуд. Аммо ин ҳама ихтироотро кӣ ихтироъ кардааст? Олимон, ихтироъкорон ва муҳандисон. Албатта, кори онҳо ба дониши дар натиҷаи мушоҳидаҳо, таҷрибаҳои ба даст омада асос ёфтааст. Дастовардҳои муосири илмиро ҷамъоварӣ кардан душвор аст, зеро соҳаҳои ҳаёти башар хеле пеш рафтааст. Рушди тиб, таҳқиқоти кайҳон, пешрафти техникӣ танҳо як қисми ками дастовардҳои илми муосир мебошанд, ки ба дониши дар тӯли асрҳо ҷамъшуда асос ёфтааст.